салом алейкум апаҷоно, акаҷоно, хоҳарҷонои даст ба хайр. Аз шумо миннатдорам, ки маблағи ҳамин ҷароима ҷамъ шуду, маблағи 10,000 сомонӣ намерасид, акай дар миёни давлат шаҳрзода гардона, ба дафтари амонш навишта гардона, ҳамаи шумоям миннатдорӣ мекунам, ки худо давлати ҳамин акай Дамирҷону давлатша зиёда гардона, дар дафтари амонш навишта гардона, маблағи 10,000 сомон намерасид, ҳамин акай Дамирҷон мада равон карда, худо давлатшон зиёда гардона, фарзандошон сер шаванд, мушкилошон осон гардона, ҳама вақт болои сери фарзандошон бошанд. Дуогӯи ҳамашон ҳастам, ки мисол мая ба ҳамин вай ёрдамшон расид. Салому алейкум бародарои азиз, салому алейкум ба кулли мардуми мусалмон. Бениҳоят хурсандам, ки зубори модар маҳкам шид. Модар иншолло пагаю пагайга оператсияш мекунанд, яъне ба гуфти тоҷикии химон ҷарроҳиш мекунанд. бародаро ҳаматон да боя борида мегӯм ҳазор раҳмати калон барои дастгириётон. Бениҳоят миннатдорам. барои ҳар як дуо кардем дар ҳаққи модар, 1 рубля, 100 рубля, чанд қиқи хайр кардем. худованд хайротонро қабул гардона. бародарои азиз ва акай Дамирбекам ҳазор раҳмати калон, ки инҷа суратҷоз мемонам, 10,000 сомонша яка мақсад ёрдам кард. бениҳоят мақсад акай хайрхоҳ чандин зуборо дар мақсад ёрдам кардистае. дар ҳаққи ака дуогӯ бошед, ки худованд бо дар касбу кораш мақсад зиёда бигардонад, ки ҳамихи модароро, ҳамихи хоҳароро, ҳамихи бародароро дастгирӣ мекунад. Дарез як чизгара ногуфта намонад, ки бародаро нашоти аб як каса билето марҳамат номери поёнда занг бизанед. бародарои азиз, бози аз 15,000 сар мешава. аз жӯрков ё дамодедов кулобаи ҳама арзон 19-18 19-20 душанбе касои дабо билет конкретни дар кори бародарои азиз дар номери поёндагӣ ё занг бизанед, дар ватсапаш бинависед. худо нигаҳбон.